анушерво би хе авқода бихе матра мебармуд шанбе буша хона мебарм та хе ва ҳамата ба моҳи шарифи рамазон муборак мегум. салому алайкум дӯстон, умедворум хуб ҳастен. Қарор дорем дар шаҳри Исор дар дараи Алмусӣ дар мактаби интернаташ имрӯз барои 300 нафар дар мактаби интернат хӯрокаи нисфирӯзӣ кардем. бо дастгирӣ як бародари даст ба хайри мо. дӯсто, аз ҳамин корҳо дур нашавен, ҳама вақт якҷо шавен. алло ҳар як тешмо баракат яки иқдомои мо дастгирӣ мекунем ва бетараф нестем. мехоҳем ки фарзандои мо ҳамин кори мо давом диҳанд ва ҳама вақт дар бари ҳар як ниёзманд бошанд. имрӯз ки ба мо худованд имкон дода ки мо метавонем як ниёзмандро дастгирӣ кунем, бояд кунем ва бетараф бояд набошем. ҳар куҷо роҳате садранҷ аст, зери ганҷ андарун 200 ганҷ аст. ҳазор раҳмат ҳамаи шумо дӯстое ки дар ма обуна шудагем ва ҳама вақт дар корҳои хайри мо самгузорӣ мекунем, бетараф нестен. дӯсто, бовар кунед, аз ҳама кор беҳтарин ҳамин тигр шозиш кунам ша сер мекуна. ай бандит раҳмат дӯсто ки шумо дастгирӣ мекунед. боқӣ дамоял бошед дӯсто.